камератона хомӯш мекардед бародари азиз. Қурбоналист, микрофонта кушо бифармо. Салом алейкум. Салом алейкум. Қурбонали хидмат будад. Бифармо. Чизи бародаратон чиёл дорӣ? Ям кай эфир мекунед дара Абдурrahim салом алейкум. Мавзӯъ чия бародар? Кам параграф. Бораи вуҷуди Раҳмонов пай нашидед. Хоб, ин тарафдори пешвои миллат. Бале. Аллоҳ хор кунад Раҳмонов ки сари қудрат омадак. Ба шири модараш қасам хӯрд. Вай гуфта ки имрӯзу фардои миллат ҳама бардӯш мегирам. Тӯли 32 сола ки фақат хиёнат, фақат дуздӣ, фақат ғорат, фақат таҷовуз, фақат қатл, дига ҳичи нест ба ғайр аймхе корош. Хоб Раҳмонов, ту имрӯзу фардои миллата бардӯш гирифтагӣ, ту рута сиёҳ кардагӣ, ту дурӯғ мегӯӣ. Хоб муроҷиати ма бародар алмаз барои муҳоҷиро ай. Бародарои муҳоҷир, хоки пои шумо бишем. Зиндагии мо валло қасам дар Европа 100% ай. Не ки ман безор аз зиндагиям. Мани муҳоҷир будам, ранги шумо вори. Зиндагии мани хуб буд. Ман дидам дар Тоҷикистон адолат нест, адолати судӣ, адолати инсонӣ нест. Дар ҳамин раҳ биромадам. Бародарои муҳоҷир, хоки пои шумошам биен дифо кунен ай хито. Шумо фикр накунед ки як мубориз меоява Раҳмонов нест мекунава шуморо ба Тоҷикистон бармегардонад. Шумо ани бояд дар бари мо бошед. Як бор бародарои мубориз, як бор ами каналои ами паданалатора бидроем бибинед. Исмоили набераша нигаҳ кирд дар Инстаграм. Як бор видеои амра назар кирд. Шифонера уи мекунад долларай чиндагӣ, клити мошинай рехтагӣ, силоҳай ки рехтагӣ ай. Ай ҳисоби кия вақти Раҳмонов сари қудрат омад, кастунаш ай худаш набуд. Паданалата ози кар фар пари раби. Бародарои муҳоҷир, ман аз шумо хоҳиш мекунам ки биброед суҳбат кунем, биен дар бари мо бишед. мо ай пай зиндагӣ ай зиндагӣ ай ҳама чӣ даст кашидаге. Валлоҳ қасам зиндагӣ ма ман ай бари ин зиндагиам гузаштагим барои ватанам, барои миллатам, барои номусам, барои фарҳангам. Раҳмонов ту рута сиёҳ кардагӣ. Раҳмонов валлоҳ қасам зиндонат мекунӣ. Фарзандотани камалдотани зиндон. Яъни муҳоҷир салом алейкум. Муҳоҷирӣ? Муҳоҷирӣ? Накиш ма қатон гап зано ки дар падартон алак зука накиш. Муҳоҷирӣ ту овоз омадеса муҳоҷирӣ? Овоз омадеса бидуни таъқир суҳбат кун, мо язнат намешемохӣ. Бара ин ав Раҳмонов агар Раҳмонов тура таҷовуз кардаге, Раҳмонов тура изнасиловат кардаге дар номусу дар фарҳангат. ту дар Россия бошӣ, агар тура Путин таҷовуз кардаги, аввал дар ном таҷовуз кардаги ай. Якум Россия мера ном таълиш мекунанд. Иван Менделев бо Колия Полия нантари мемонанд. Фаҳмиди гапа? خب برادرای مهاجر من از شما احتراماً خواهش می‌کنم تمام گوش کن مایل دست سوال دارم چند سال دفتر این خیلی وظیفه درآمده دفتر این خیلی دلو گپ میزنید فقط دعوت کرد چند سال شد وقتی چند سالشی برادر آلمان همین ده مهاجری یا مینوت سوال مرا جواب مهاجری چند سال مهاجری مهاجر میگه ای نفسی خود شای خودش آدم نفسی بلند رحمانوف گرفته در روسیه زیر سرکوب کلازر قرار گرفتگی ناموس نداره که ناموس دیباید میکنی ما زندگی ما ترک اگه من ناموس شما دفاع کردیم از شما بدبختا لسکا چاپلوسا والله قسم کو برکتون بزنیم روز میشفت خوشتون همه تراشن
نخید به تشخاق تو نه کلکتون میزنه که در رو بشناسد شما نجس را ای دستی شما را پدنه تو میلت به فرهنگ میلت پریشان شده نفهمی گپا مرگ بچه تواری خیلی مهاجری لسکه برادر علمان باندی قدم بگی نه